Ҳамдиёрони азиз, аз ҳамин шафтолӯи Фантазия ман барои хона чиндам. Якташ як панҷаи маро пур мекунад, дуташа аллакай ман панҷаи ман қабида наметавонад, дуташ аллакай зиёдтӣ мекунад. Бинед, ана ҳамин Фантазия 14 сум аз боғ рафта бошад. Ин ба гумонам ана ҳамин нав агар баран, агар мумкин дар бозор 40 монандаву фурӯшандаҳо, супермаркетҳо, дар бозор мумкин 25-30 бошад. Ина бинед, калонаша бинед. Гарения шафтол ҳам бамаза. Бамаза. Хӯрдан бо пайда. Хӯрдан бо. Ана, ҳамдиёрони азиз, аз ин ниҳол ҳатман мо барои шумо дастрас мекунем. Дидед, ана бинед. Зарча шудаги ҷои соя дайда. Бале. Ҳафтол хурд суф шудан мегирад.